ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои Саудо ТВ 01. хушобу ҳолтон, ҳама каса созаен хубен. Имрӯз 18 сентябри соли 2025 сол навор кардем навори мошинҳои фурӯшии арзон дар канали Саудо ТВ 01. баъри шумо бачаҳо 9 дона опелай аз сабабе ки талаботи опел бисёр буд, опелора зубор навор кардем, пешкаштон мекунем. нарх навош беҳад арзонай. худо хоҳад ягон татон соҳиби мошин дар имрӯза видео мешавад. бачаҳо азиз, навора сар мекунем, баъдан барои реклама рақамҳоро мегузорам. шояд ягон намуди мошин, хона, замин, квартира, техника, аппарат, ягон молу маҳсулот фурӯшӣ бошад, дар WhatsApp метавонем муроҷиат бикунем. дар YouTube, TikTok, Instagram реклама карда ҳаракат мекунем, дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда фурӯхта битему кортона хорхӣ расонем. лайкҳо рамонем, подписатсия кунем, видеоро сар мекунем. бачаҳо азиз, бародарое ки дар Москваский област кор мекунем, фаъолият мекунем, борҳои ҷамъ карда дорем, хоҳиши ба ватан равон кардан дорем, ширкати Акай Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем. бачаҳо азиз, борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон. бачаҳо азиз, бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кулоб, Файзобуд, Бохтар, Шаҳритуз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад. бачаҳо ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем. бачаҳо дӯстони азиз, Opel Astra F дар кузуфи седан. нафарое ки седанхар ҳастем ку видеоро тамошо кунед. солаш 97, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, 47,000 сомон. солаш 97, седани тоза. бачаҳо фақат шумо тозаша мехарен. толка бензин, объем 1.6, коробкаш механика. рақамҳои WhatsApp-ша мегузорам, боз маълумоти пурраша метавонен бигирен. автомобил дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, яъне ки камбудиш мақсад нест бигем, дар ҳолати атлични. коробка передачи, кузов, ходовой соат бар ин, салон тоза, кондитсионер кор мекунад. тамоми саволота ҷавоб метаҳанд. ина марҳамат, занг занед. сентр замок 47000. рақамҳои WhatsApp шунда аз уми Саудо ТВ муроҷиат кунем, бигирен. бачаҳо азиз, Opel Astra F дар кузуфи каравани тоза. ҳами дӯстони азиз, бовар кунед, 9 дона Opel навор кардем. ҳаракат кардем ки опелҳои тоза бо нархи арзонтарша навортон кунем. бачаҳо караван универсални, солаш 97, дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ қарор дорад. 39500 сум нархаш. газ плюс бензин, объемаш 1.6, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. задагӣ умуман надорад. савдо дар пеши мошин. илтимос беҳуда занг назанем. бачаҳо серьёзни харидоро аз думи канали мо 39500 сум. сезони каравани простой универсал. марҳамат дӯстон, маълумоти пурраша бигирен. мошинотонро видео кадаро кунед, ё ки хона, замин чизе боша, мо дар YouTube, TikTok, Instagram реклама мекунем. ҳаракат карда ба зудӣ фурӯшем битем. бачаҳо Opel Astra G арзонак, солаш 2000 сол, 49000 сум. Opel Astra G марҳамат, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. бензини холӣ, объем 1.6, коробкаш механика. WhatsApp-шон дан 01 ахири WhatsApp-и соҳиб мулк. боз маълумоти пурраша метавонем бигирен. салон тоза, краска тоза, мордаи хушруб беҳтарин, яъне ки види зурқатӣ. кузуфи хэтчбек. Astra G седани фурӯшӣ. бачаҳо азиз, марҳамат, боз маълумоти пурраша бигирен. мошинча мегӯяд ҳолати хуби техникиро қарор дорад. ҳуҷҷат утил дорад. срочна фурӯшӣ 49000 сомонӣ. боз ячнем чи арзон карда мешавад. бачаҳо азиз, Opel Zafira либои маркаи Opel аст. бачаҳо Opel Meriva, Opel Astra H, Opel Astra G, Opel Caravan, Opel Sedan, Opel Hatchback, хулас либои маркааш ҳастаи Opel Zafira мо солаш 99 сол,
дар ноҳияи ёвон қарор дорад 49000 сомонӣ. Бензин плюс газ. Бензин газо бародар камтара қиматтаракай. Не дизело арзонай чунки расход бисёр. Нашоти масала 1.8 коробка механика, бензин плюс газ 49000 сомонӣ. Кашиш зур, моторча буланд, расходи кам. Рақамҳои WhatsApp 83 83 ахири номерои соҳиб мулк, соҳиби зофира. Документ дора, утилизатсия дора, бо нашод нарх муомила соз дора, краска тоза, балоно дар ҳолати беҳтарин қарор дора. Ина марамат аз номи канали мо Зефира Хароб муроҷиат карда метонед. Наворо просто барои тамошои холӣ нест бачаҳо. Натиҷа дар кор, савдошавии мошино дар кор мода. Opel Vectra V танировкадор бача азиз. 2000 сол, соли бароришаш. Ноҳияи ёвон 49000 сомонӣ нархаш. Бензин плюс газ, объем 1.8 коробка механика. ҳолати нахаду. Ина марамат мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Мошин беҳад тоза, задагӣ, буридагӣ надора, утилизатсия ҳуҷҷат дора, танировка то охири сола ҳастай, мотори Экотек. 49000 боз як чинимчи савдои соз карда мешавад. Рақамҳои ма барои қабули реклама дар аввали видео бача азиз. Мошинора, хонаҳора, замино чизе боша, мо махсус канал ҳаст ки фақат мошин навор мекунем. Ҳаст каналое ки фақат хона, ҳаст каналое ки фақат техника. Хулас ҳаракат карда, ҷобаҷо карда дар кӯтоҳтарин муддат ами чӣ молу маҳсул боша фурӯхта батем бачаҳо. Нашоти хонаҳо ҳам рафта видео мекунем. Opel Astra қаро ҳамҷа ҳастен. Солаш 2008 сол, ноҳияи ҳамадонӣ, 43000 сомонӣ нархаш. Бензин плюс газ, объем 1.6 коробка механика. 2000 сол Astra 43000 кадан бо арзонаш мекунад. Газу бензин 1.6 механика. Ассалому алайкум мардам. Мошинча срочна фурӯшӣ, утилизатсия ҳуҷҷат дора, боз нашод нарх 43 та муомилаи соз дора, задагӣ, пусидагӣ, соҳиб мулк қайд кардагӣ ки надора. Салом тозаҳак. Ина марҳамат, боз маълумоти пураша занг зада бигирем бача. дӯстони азиз, Opel Meriva беҳади бад қиматан, сабаб дар чӣ боша хитоб медонем. Солаш 2003 сол дар шаҳри Душанбе 40500 сомонӣ мекунад. Opel Meriva фақат бензин, объем 1.6 коробкаш механика, мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. Документош то соли 2026 ҳастай, охиршай, ҳамаш садай, мегири таксават када мегарди. Утилизатсия дора, срочна пул лозим шудагиай 40500 сомонӣ. Марамат любителои Meriva ҳамиҷа ҳастен, занг зада аз уми канали Саудо ТВ масиҳат бикунем бача азиз. Аз мо навор карданай, аз шумо интихоб карда харидорӣ карданай бача азиз. Мо фақат қабул мекунем, пешкаши харидоро мекунем бача азиз. Opel Astra G ҳастай ки солаш 2003 сол, соли бароиш бача азиз. Opel Astra G дар шаҳри Душанбе 60000 сум нархи Astra G 2003 сол, кузов хэтчбек. Фақат бензин, объемаш 1.8, кашиши зур, коробкача механика, ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора, кондитсионер кор мекуна, ходовой созай, краска тозаҳай, хулоса мошин ягон расходи зиёдӣ надора. Мегем ки 60000 гуфтем, як чинимчи савдои созам карда мешавад. Ина марҳамат, занг зада боз маълумоти пураша дӯстон бигиренаш. ҳами ахир як мошини арзон буд, гуфтем дар ахир монемаш. Мега ку сабр талх аст, меваи ширин дора. Vectra A солаш 92, Душанбе да қарор дора, 14000 сомонӣ. Бензин плюс газ, мотор 1.6 коробка механика. аз учет снимат кардагӣ тайёрай. Ҳуҷҷатҳо ҳамаш навай, утилизатсия дора.
мотор, коробка созай, ходовой созай, 4 баллонш навакай, газ, бензинай кор мекуна. Ахири нархай 14000 сомонӣ. марҳамат дӯстон, занг бизанен. Vectra A92 сол. дӯстон ҳаракат карда лайк монен. ҳамин касоне ки моро тамошо мекунед, хушо ба ҳолтон, акаҳо, додаро, бародари азиз, апаҳо, хоҳаро, ҳама кас ҳам як дона лайка аз мо дариғ надорем бачаҳо. Як лайк монен, замину осмон иншоалло ҳама 100%. Зинда бошем бачаҳо, раҳмати моро ҳар рӯза тамошо мекунем бачаҳо.